салом шунавандаҳои азиз, барномаи навбатии радио саёҳатро аз мавҷи радиои Тоҷикистон тақдими шумо мегардонем. имрӯз рушди аксар соҳаҳои иқтисодиёти ҷаҳонро бе интернет тасаввур наметавон кард. соҳаи саёҳӣ дар ҳамин шумул аст. феълан нақши интернет дар рушду тараққиёти соҳа бештар эҳсос шуда, ҷойгоҳаш мустаҳкам гардид. ба ибораи дигар, интернет ин иттиҳоди садҳо ҳазор шабакаҳои маҳдуди дар тамоми ҷаҳон паҳншуда мебошад. он шабакаи ягонае мебошад, ки қодир аст иттилоотро аз як ҷо ба нуқтаи дигар дар як лаҳза интиқол диҳад. шумораи истифодабарандагони шабакаҳои интернет сол то сол афзуда, соли 2022 ин нишондиҳанда дар ҷаҳон қариб 60%, яъне 5.3 миллиард нафарро ташкил медиҳад. имрӯз шумораи ҳарчи бештари сайёҳон аз кишварҳои Аврупо парвоз дар тайёра ва таваққуф дар меҳмонхонаро тавассути интернет аз ҷои зисташон муайян ва банд карда, боқимонда хизматрасониро ҳангоми расидан дар ҷои даркорӣ бевосита дар асоси хоҳиши худ инфиродӣ интихоб мекунанд. аксари сайёҳон вақти худро қиммат медонанд ва саёҳатро асосан аз интернет-порталу системаҳои ҷустуҷӯӣ интихоб мекунанд, ки воситаи нисбатан қулай ва сарфакорона мебошад. бо мақсади қонегардонии талаботи сайёҳӣ имрӯз дар кишвари мо тадбирҳои зиёде андешида мешавад. аз ҷумла дар кишвар беш аз 240 ширкати сайёҳӣ дар минтақаҳои гуногун фаъолият дошта, сомонаҳои интернетии худро доранд. кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар сомонаи расмӣ cw.ctd.tj ва портали миллии сайёҳӣ cw.traveltajikistan.tj фаъол буда пайваста маълумотҳои заруриро ҷой медиҳад.